Ассалому алайкум, бародарои азиз. Нав видеои акай Беруза дидам. Намедонам, чӣ бигӯм. Аллоҳи азиз худаш медонад, кия бизана. Я Плейстейшн анамхемхе нишон додестам. Ким чанд бор нишон додам. Плейстейшна ма қариб як ҳафта, 2 ҳафта дар хона гаштам, як бор дар хона надидам. Кани айпади ма, планшетам, кани макбук? Дар дасти иш, дар дасти уш. 1 миллион рубли барои бои ману ҳазбик нашидан дар дасти якай барон, 100% ман гарантӣ метам, дасти якай барон гирифт. Кани он пуло? 100 000 дига. Охирон бор Москва рафтем, 120 000 сомонӣ, ба тоҷикӣ 120 000 сомония дар картаи акаи Шӯҳрат гурзондан. Кани он пул? Кани дига дига пуло? Ҳамаш дар дасти шумо. Аллоҳи меҳрабон медонад, кия бузанад, кия вай кунад. Ман ҳамин қасол ҳеҷ нагуфтам, ман ягон бадӣ накардам. Аллоҳ медонад, кира бизанад.